ҳамту консерт қарсак шуқоме. Бутикаҳотон бошуд. Консерти Аъзамҷон дӯстоно хуш омадиян, хуш омадиян. Ҳамин баъзе нафарҳо ёфт мешаванд, ки барои ҳалли масъалаҳои ҳаётӣ ва саломатиашон назди табибҳои халқӣ ва ё фолбино мераванд. Барои рӯшанӣ андохтан ба ҳамин мавзӯъ ман як очерки таҳлилӣ нависта истодам. Мебахшед, худамро муаррифӣ накардам. Ман корманди кафедраи равоншиносӣ Аҳмад Умарзода ҳастам. Мегӯянд, ки дар ҳамин кӯча як фолбин ҳастанд. Барои суроғи ҳамон кас омадам. Ҳозир номашон чӣ буд? Ҳа, Эсуфҷони Таъкизод. Номи аҷоиба. Ин хонашон куҷо бошад? Чӣ буд? Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Шумоям назди фол мебинед? Мебахшед. Ман ҳамин вақтам танг. Аввал ман бароям. Сад сад Хоҷо, дида шумо истодагиам, пойдишти. Илтимос. Ой, ой, Мурҷон. Як навбат бистед. Ҷумъа омадаги хун навбат бистед. Ин кас худашон ҳама майда бошанд, ҳамин ғалағалашон ба воҳима будааст. Афсуски, ҳамҷо яки накиси бромдиги будам зера мисера. Лекин бозон ҳамин аннакайку айнҷа сар намебиромад. Дам қариши мебиромад. Ҳамин юла бача печониши касони мусера. Лекин наси бромдиги ҳамин фаҳмон дигар. Дуруст, дуруст гап метавонам. Навбат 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 ки бозе? Навбати ман якум. Навбат навбат. Навбати ки барои? Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Эсуфҷони Таъкизод шумоам? Ман Раббинисои спортивка ва ё шавҳари ман. Он касро дидам мумкин? Ҳозир мебурам, ҳозир. Шишта истидакун. Раҳмат. Такизори худам урои ёдам омадаги. Ассалому алайкум, таксир. Ва алайкум ассалом. Ман корманди кафедраи равоншиносӣ. Мана мешиносӣ? Не, корманди кафедраи равоншиносӣ. Хоб, кадом вақт шумо омад? Омадам, ки ҳамин дар бораи шумо ва шумоваринҳо як очерки таҳлилӣ нависам. Ҳа, навис, навис. Бале, бале, бале. Хайр, хайр, хайр. Раббинисо нависед. Хайр, устодия. Не, шумо маро мефаҳмидед. Ман ҳам охир бо кори худам омадам, охир кор афтода ман. Хоб, гӯш мекунам. Гӯш мекунам кас. Мана ҳамин навис, нависо қимо букун. Ҳамчун. Раббинисоро мехонам. Инҷа ба омадаги шах шах шафтолу шафтолушу мерем. Ҳа, хуб. Шафтол гап ҳамин ки чанд вақт мешавад, ки ҳамин даҳонам умуман мавзӯи намефаҳмад. Асал хӯрамам ҳамон, ҳалавхӯр хӯрамам ҳамон. Мана мисол, ҳазрат. Ҳамин саҳари лаберичиро бӯсидам, худи ҳамин пӯстлохи дарахти бӯсидиги барин. Як дардашо ёбед. Шумо сафеди даст намедонида? Неку? Ҳаққи хизмата. Чанд тақсир? Помидор даҳ шудагӣ. О, мебахшеду, инҷо помидор шуда дорад? Бозор пеш гӯшта нигоҳ мекунем, ҳозир помидор. Хайр, нархро мегӯед? 200 мешавад. Хуб. Мана, марҳамат. Боракалло, боракалло. Пул аз дасти шумо омад ба дастам, гирифта ман кисамро вай пула хастам. Шоир гардидед. Шоир гардидед. Раббинисо. Лаббай. Кӯзи рақами се брори. Хуб шудааст. Табош, хайр. Раҳмат. Ин дарди шумо дарди асри 21. Як дувоҷашо ёбед. Марҳамат. Ҳаминоям хайрият дастиёр ҳаят. Рехта тиям я. Рехта пи дароз ки нигоҳ гирам. Ҳақташа дода шудаги ин кас. Гирид, балам, гирид. Ина чикор кунам? Ина менӯшид, не балам. Ой, бензин! Худоя ба шукр, маззаи мефаҳмидагӣ шудид, марда. Наред, навбати ки дарояд? Маҳраман мероӣ. Дусата дола як бензин нӯшидам. Ассалому алайкум. Рабинисо, бачаҳои майда додошу худаш биёрад. Ман бача мардум нафаҳмидем. Ино пагоризи бамвақт омада буданд, паспортшонро нишон додам ман ба. Гуфтам, бача майда қабул намекунам. Гуфтем, ино солашон аз шумои солона калон. Солба калому аввай худ меино. Ачи табиб. Қад, қад, қад. Марҳамат, марҳамат. Ҳамин. Чӣ дард шумоё овард, майдиек? Тасвирдор, ҳамин таърифи шумои шунида аз худи оби ғонча омадам. Ғончи не, унҷа деваштид шудагӣ. Ака, давраҳои мо ғонча буд, ҳамон тезабоба ғонча шишта мондагӣ. Шишта мондагӣ, шишта мондагиҳо ҳама буромад нӯздаҳ. Вай, шумо аз куҷо фаҳмидед? Ман омадед, нав нав буромадам. Шумоё чишми то маълум. Чӣ дард шумоё овард? Як дард мара азоб дошт. Чӣ будааст? Ҳамин саҳари хезам, гӯед, ҳамин гӯшти ростро бинам, сабзӣ баромадааст. Сабзӣ? Гӯшти чапаро бинам, тур баромадааст. Ҳамба табиб, ҳамин илоҷи. Мурад, помидор буромда, айно фурӯшидо. Расо ҳамин дард азоб дошт, табиб. Ҳаққида бошад, ин дард дарди гӯед, кани як бор, боз як бор нигоҳ кун. О, камка хишоваям каранда кун. Нағз мешада, табиб? Рабинисо, кӯзи рақами 16 бурори чӣ? Кадом? Ҳамон оҳаксанга карбид ки аралаш кардагӣ ку. Болаш ду чака ё чакони тавайми? Оҳаксанг. Агар ин дору давои ман гити нашавад, зимистонро салафан кунед, парник мугӯд номаша. Хел тақсир, ман ба даркор не, ман амитар халос шам курсодиям. О, ҳаққи даста тиб мешавад, ди худо хоҳад. Чанд пул мешавад? Шумо кун бегона не, 200 шумо. Маҳрамат. Мана, табиб, мана. Пул аз дасти шумо омад ба дастам, ана ин пула гирифта бо ҳама киса ба даст. Ҳамон кор карда нақшалам шуд. Ана ҳамина гиреду, мана, ана мина. Гирифта хонатонро баред. Ина. Ина чӣ кор кунам, табиб? Чор чакра 16 бор. Ҳа, гӯшамро чаконам? Не, не, не. Ҳа, нӯшам? Не. Гӯшба нишонда замин барезед. Сабзиҳо дида гӯшт замин бафурод. Харвои карбид ки худай сабзавот мефурод хоб. Хезда ку. Кор карда нақш мешавад, табиб? Шумо хестегитонам, иштегитонам як хел даста. Нақшалам шуд, табиб. Раҳмат. Обо, одамако кор афтода шуда мебиём, ёрдам мекунем де фақат. Манда якта савол тиям, ҷавоб диҳ. Ҳамин саволи ту мана ҳаминҷа ман истодааст. Бо чӣ хел савол? Як савол. Ҳамин бомби атомӣ чанд пул меистад? Як бора ҳамин нархша гӯед, дада. 2-3 миллион доллар меистад. Бия, худоҷони азизу меҳрубон, як як бомби атомӣ сари мо пахта. Як даҳана шамо барасад, пиёда. Навбати ки? Мана ман боз омадам. О, ин Навбатак бензин хӯрдед ку. Ай, хоки даргоҳи мо вазнин дегузаред. Дегузаред, гузаред. Ман склероз ёдам ҳеҷ чи намеистам, фаҳмидед ми? Тамоман склероз. Сафеди дастама медонед ми? Ҳа, медонам, расо даст медонам, мана 200 сомон. Манаш, Рабинисо. Лабба. Ин склероз буда, ягон чи ёдашон ба намесад. Кӯзи рақами сея буред. Ҳозир, ҳозир, сер бошад, серди. Ҳеҷ гап не, кор афтода шуда омадед, худо хоҳад, коротона ҳал мекунем. Ҳеҷ гап не, зиқ нашавед шумо. Манаш, Рабиҷон. Лаббай. Пиёлаша дорӣ? Почки. Ҳозир. Хатти туям мурад, гиред, нӯши ҷон кунед, склерозтон дуруст кунед. Оим кӯзи рақами се, оим бензин ку. Худо ба гардам, склероз дуппа дуруст шуд, ёдаш намондааст. Розӣ шавед, пулатон. Ман ин кора ҳам ту намемонам. Ман ин кора ҳам ту намемонам. То ба одам ба ҳайрон меши, даво куниям, бо ин кора ҳам ту намемонам. Тоба кунам, то. Навбати ки? Ассалому алайкум. Бо ман монда. Тақсир шумо мазмин. Саломатиё мазмин. Аз худди ноҳияи Айнӣ. Ани ки? Аз ноҳияи Айнӣ. Таърифатон шунида хеслондам. Табиби номдор гуфтанд. Аку ҳама таъриф мекунам. Ҳамин дарди ман ба даво бошад, мегуфта назди шумо омадам. Дардатонро гап занед. Дардам шаб ба хоб мераваму. Ҳама хоб мерад, аку? Не, шумо ман нафаҳмидед. Шаб ба хоб меравам, 10-12 минут, ҳамин дақиқа, 10-12 дақиқа аз хобам бедор шуда мехезам. Аз хоб бедор шуда хеста вай ҳалқи дарвозахона аст, ду қулф. Ҳамон қулфа нигоҳ карда рафта дида мебиём, рафта мебиём ҳамон пеш қулфа. Чанд бор? То саҳара 12 дақиқа пас мехезам, меравам, мебиём, меравам, мебиём. Ҳар яки 12 дақиқа хеста рафта мебиём. То хом меред. Раби Нисо, кӯзи бенумуро доред? Кӯзи бенумур худомо об менӯшдагӣ неме? Якта об биёред, омардак гарм шудагӣ. Хуб шуда, хуб шуда. Давоша ман мегӯям, сафеди даста тайёр кардед ми шумо куҷо? Майлаш чанд пул? Аку як шумо араи дур омадед, ҳурмататонро ҷошку мебаред, 300 дед. 300? Араи дур омадед. Як бела. Шумо ҳамон занҷира гиреду, укоҷон. Ҳамон занҷири дара гирифта таги тобисаратон монда хоред. Сони чӣ мешавад вай? Ҳамин ки хестед, дастатонро ҳам ту мекунед, занҷир ҳай шуд. Ташаккур. Омада истед. Раҳмат, раҳмат. Майлаш, майлаш, майлаш. Тоба, аҷоиб одамо. Дада, мардак. Якта дига гапа пурсидагира. Як гапа пурсидан дилам базад. Ҳа, гап зан. Ҳамин шаҳрнамо ба ҳама бинои баланд куҷо? Бинои баланд? Ин шаҳр кохи матбуот. Вай, ҳамон ҷои густолигитон абомаш. Одам худча земба нигоҳ кара партодагар чанд вақт омда мериста бошад замин ба? Ҷинни. Аболи боми кохи матбуот поима партодми? Ҳа, замин ба. 2-3 рӯз ба. Амиқ мемурдастия. Чӣ мемурдаст? 2-3 рӯз ба охир гушнаю ташна то омда земба расидани мемуриди. На об, на авқот. Ин ман бо омадам. Ин дарда лекин дарди ман ба даво ёфта наметонед. Медонед, чашми ман вақте ки ҳамиша баромадан визит доштам ку, асла бомба вайрон кардед. Чашмам хира шуд, ҳеҷ чиз намебинам, вале дастам дидосагим не, дастам дидосагим не. Нисодагитон не? Не, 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 чашмам хира, ҳисоби ман наёбуд. Нобиноки ба ягон хел дарду даво неуку. Ана, ногто дорои кардам гирифтед ми? 400 бароред, пулма бароред. 400 бароред тузадам шумо. Ҳа, шуд, шуд, метем, метем. Чашмаш хира намебинад. Худо зада бурафта ку 400 буроред, 400 буроред. Мана. 400 буроред. Додам. Намуред. Ман гуфтам ку, шумо табибони халқӣ дарди мардума даво ёфта наметавонед. Фиребгар шумоё. Ои бисту ман шумо 400 сомон додам. 400 бароред пулама. Худоё, Худовандо, чашмаш бино шуд. Чашмаш бино шуда меодам. Биста дидед ми? Ҳамана бист. Ако биста қабда ист. Шумо 200 сом дига гирид, дуруст карагин ба? 200? Биста қабда ист гуфтан, дусада буроред. Ана. Раби Нисо, ин кӯрпоя гирид, ман камакак вақтам не, ман рафтам. Аввай пула гирид. Қабул адоми? Қабул адоим. Хуб шудааст, хуб шудааст. Мана гӯш кунед, ака. Охир ҳамин қадр одами карба калом табиб кардем, хел маъмали зарур буд меохир. Шаш даст ону фахшам. Қабул адо, бия награба гоид ака. Ин мардакам консерти ани ва ё бимерам. Чӣ буд номи ба? Ако. Консерт ба. Ако. Навбати ман. Ман як қабул карасами? Ки? Ҳа, духтур? Табиби? Ҳа, табиб, табиб. Ҳа, 600 қабул кардам. Ҳамин уко ду понздаҳ як си гуфта шунидигӣ будаму, аммо ҷиддигӣ набудам. Ман ин табиба таҳлил кунам гӯям, ин табиб мана таҳлил кард. Э, Ако як савол нисед, наборисед, вай 20 сомона. Ташаккур, саломат бошед.